Салом бинандагони хабартиҷӣ, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. Маҷаллаи ҳуҷумкунандаи клуби футболи Барселонаи Испанияи аргентинагӣ Лионел Мессиро беҳтарин футболбози соли 2019 эътироф кард. Месси дар ин мавсим ҷоизаи тӯби тиллоиро ба даст овард. Ин маротибаи шашум аст, ки лойе соҳиби ин ҷоиза мешавад. Ин рекорди мутлақ аст. дар ин мавсим дар баробари Месси нафарони дигар низ талабгори ин ҷоиза буданд. дар овоздиҳии Лионел Месси аз Вирҷил ван Дайк Ливерпул, Криштиану Роналду Ювентус ва Садио Мане Ливерпул райҳои бештар ба даст овард. дар мавсими 2019 Месси дар чемпионати Испания пирӯз шуд ва бо дастаи мунтахаби кишвараш барандаи медали биринҷии ҷомии Амрико гардид. ин футболбози 32-сола аз аввали соли тавқимӣ дар 54 бозӣ ширкат карда 46 гол задааст ва 18 партофти головар кардааст. бинандагони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. шумо чӣ фикр доред дар бораи Лионел Месси? оё Ливерпул мегирифт? барои чӣ Месси гирифт ҷои шашум бор? ҳатман нависед.